маркази матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон рӯзи 19 июли соли 2024 хабар дод ки таи шабонарӯзи гузашта дар ҷумҳурӣ як садамаи маргбор ва як заминларза рух дода, аз як манзил дар душанбе ҷасади марди солхӯрдаи 68 соладаро пайдо карданд. субҳи барвақти 8 июли соли 2024 соати 0:30 дар роҳи Кӯлоб Данғара Душанбе дар канори деҳаи зиракии ҷамоати дуконии шаҳри Норак як мошини боркаши Шакман ба сабаби вайрон шудани тормозҳояш ба ҷарии умқаш 150 метр чапа шудааст. дар натиҷа ронанда ва як мусофираш дар ҷои ҳодиса ҷон доданд. наҷотбахшон аз хадамоти шаҳри Норак ба ҷои ҳодиса расида бо истифода аз таҷҳизоти кӯҳнавардӣ ба он ҷарӣ фаромада ва ҷасадҳоро аз даруни мошини пачақшуда берун кашида боло бароварданд. ҳалокшудагон сокини 30 солаи шаҳри Душанбе ва сокини 23 солаи ноҳияи Рашт буданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар пайи ин ҳодиса бори дигар аз ронандагон хостааст ки дар роҳҳо аз ҳадди эҳтиёт кор бигиранд, тамоми қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷумла суръатро қатъиян риоя кунанд ва ҷони худу мусофирони худро дар хатар наандозанд. бино ба хабари дигари маркази матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода, наҷотбахшон дар шаҳри Душанбе аз як манзил ҷасади марди солхӯрдаро пайдо карданд. соати 19:07 як зани 32 солаи кӯчаи Ҳувайдуллоев ба кумита занг зада хабар додааст ки дари хонаашонро кушода наметавонанд. ӯ гуфтааст падари 68 солааш дар дохили хона буд, вале аз дохили манзил ягон садо ба гӯш намерасад ва ба занги дару тахтахояш касе ҷавоб намедиҳад. наҷотбахшон дарро кушода дар дохили хона ҷасади мардро пайдо карданд. ҷасадро ба кормандони милиса супориданд. тафтишот бояд акнун иллати марги ин мардро муайян кунад. ҳамчунин бино ба маълумоти хадамоти геофизикии Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон, шоми 8 июли соли 2024 соати 23:14 дар ҳудуди ҷумҳурӣ заминларза сабт шудааст. маркази офати табиӣ дар 260 километрии ҷанубу шарқи Душанбе дар ҳудуди Афғонистон ҷойгир шуда, шиддати заминларза дар марказаш 4 балл ва дар Душанбе 2 баллро ташкил додааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, ин офат ягон хисорот ба ҷо нагузошта, касе ҳам осеб надидааст. тоҷикистон дар як минтақаи зилсилахези қиттаи Осиё ҷойгир шудааст ва ҳар сол дар қаламраваш садҳо заминларза рух медиҳад.